департаменти давлатии амрико рӯйхати 110 кишвареро нашр кард ки раҳбаронаш ба нишасти сарони кишварҳои демократӣ даъват шуданд. ин нишаст ки бори аввал бо ташаббуси раисҷумҳури амрико ҷо байден даъват шудааст, қарор аст рӯзҳои 9 декабри соли ҷорӣ дар арафаи рӯзи ҷаҳонии ҳуқуқи инсон дар коხи сафед дар режими онлайн доир мешавад. аз байни кишварҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ ба ин нишаст украина, арманистон, гурҷистон, молдова, литва, латвия ва эстония даъват шуданд, вале вашингтон ба ин ҳамоиш русия, беларус, озербойҷон ва ҳамаи 5 кишвари осиёи марказӣ, тоҷикистон, ӯзбекистон, туркманистон, қазоқистон ва ҳатто қирғизистонро ки ҷазираи демократия дар ин минтақа номбар мешавад, даъват накардааст. дар байни кишварҳое ки барои иштирок дар нишасти вашингтон даъват нагирифтанд, ҳамчунин Хитой ва Туркия ҳам ҳастанд. аз байни кишварҳои узви иттиҳоди Аврупо танҳо Венгрия ки ҳукумати миллатгарояшро ба ақиб рафтан аз арзишҳои демократӣ айбдор мекунанд, ба нишасти демократия даъват нашудааст. моҳи август эълон шуда буд ки ҷо Байден рӯзҳои 9 декабр нишасти раҳбарони кишварҳои демократии дунёро баргузор мекунад. коხи сафед гуфт, ин нишаст ташаббусҳо ва таҳаддудот дар се мавзӯи асосиро баррасӣ ва ташвиқ мекунад: дифоъ аз худкомагӣ, мубориза бо коррупсия ва мусоидат ба эҳтироми ҳуқуқи инсон. баргузории ин нишаст талош барои иҷрои ваъдаи ҷо Байден аст ки гуфт ҳимоят аз ҳуқуқ ва озодиҳои демократияро дар сиясати хориҷии амрико қарор хоҳад дод. ба нишаст ҳамчунин намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ ва бахши хусусӣ низ даъват карда мешаванд. Байден азм дорад 1 сол баъд нишасти дуюми раҳбарони кишварҳои демократиро баргузор карда, дар он бо иттифоқи сарони кишварҳо аз пешрафтҳои ба даст омада натиҷагирӣ ва роҳҳои пешрафтҳои баъдиро муайян кунад.